салом модарҷон, салом аз роҳи роҳи дур. дур. аз байни 365 рӯзи сол танҳо як рӯзаш беҳтарин аст. он рӯзе аст ки худованд рӯзи таваллуди фариштаро муайян кард. он рӯз имрӯз аст, рӯзи мавлуди шумо. очаҷон, ҳама суханҳои хуби дунё дар васфи шумо камӣ мекунанд, медонам. лекин мехоҳам чанд сухане бигӯям. беҳтарин садои зиндагӣ тапиши қалби шумо аст. эй офтоби нозанини зиндагиам, ҳамеша дурахшон бимонед. таваллудатон муборак, модарҷон. муборак муборак зодрӯзатон, модари ҷон. набинад ғам вуҷудатон, модари ҷон. танатон бедард бод, хотиратон шод. ки ман гӯям дурудатон, модари ҷон. осмонро гуфтам, метавонӣ оё баҳри як лаҳзаи хеле кӯтоҳ рӯҳи модар гардӣ? гуфт не, не, ҳаргиз. каҳкашон кам дорам, нурборон кам дорам. моҳу хуршед ба паҳнои замон кам дорам. эволотар аз осмон, таваллудатон муборак. аз шумо бобати тамоми азиятҳои бачагӣ маъзарат мехоҳам. умедворам қалбатон ҳеҷ гоҳ аз ман гиламанд набошад. зеботарин ва поктарин қалбро дореду ман ҳанӯз натавонистам заррае аз ранҷҳое ки барои ман кашидаед ҷуброн кунам. дӯстдоратон ҳастам то абад. зодрӯз муборак, модарҷон. имрӯз беҳтарин рӯз аст. ман ба худ ифтихор мекунам ки чунин модаре дорам. модаре ки ҳар чӣ бихоҳам ӯро тавсиф бикунам, калимот ёриам намедиҳанд. таваллудатон муборак, модари меҳрубонам. фариштаҳои осмонӣ дар муқобили хубиҳои шумо сар хам хоҳанд кард, зеро шумо болотар аз онҳоед. шумое ки ҳамеша ҳавои бачаҳоятонро доштед. ва ман ба худ меболам ки модари ман ҳастед. ин рӯзи зеворо бароятон табрик мегӯям. аё модар, лабатон пурханда бошад, гули рӯятон моҳи тобанда бошад. барои заҳмате бар мо кашидед, ба поятон сар ниҳам арзанда бошад. модар, мехоҳам номатонро шабеҳи гул гӯям, аммо гул хушк мешавад. модар, мехоҳам номатонро шабеҳи хуршед гӯям, аммо хуршед ғуруб мекунад. модар, мехоҳам номатонро шабеҳи ҷонам гӯям, чунки рафтед зибарам, ман ҳам набошам. модари беҳтар аз ҷонам, умедворам ҳамеша ба бахти мо шоду саломат бошед. садсола шавед. илоҳо, э модари ҷон, ҷоятон ба дилу дидаву номатон бар забон. зодрӯз муборак, очаҷон. медонед чӣ қадар дӯстатон дорам? намедонед. хеле зиёд дӯстатон дорам.